салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТГ. дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. манзилатон номеротон акам? шаҳри Исор, магазин 162, рақам барои тамос 938 83 28 88, мегафон 007 11 63 63 ва вилон 985 80 79 33. агар хоҳед ки нархҳои ҳаррӯзаро айму фаҳме, сомона инстаграм ҳаст, медуре инстаграм стройматериал мезанед, сайти мо ҳамунҷо мемонад, ба хотире ки нархҳо ҳар рӯз алиш мешаванд. метавонед ки бо дураи нархҳои ҳаррӯзаро ай ҳамун сайт фаҳме. саломат бишед. салому алейкум ака. нархҳои тракторро як камакак маълумот медодед? 15-50 4 метра. донаш 98 сомон донаш. як кубиш $295. 15 сороковкаи 4 метра. донаш 83 сомон. кубиш $295. кубиш сороковкаи соб. ино 15-45 6 метра. кубиш $295. донаш мехалта 146 сомон. 15-45. онаи даҳаки 45. даҳаки 45 ки 6 метра, донаш меғалта 100 сомон. кубиш $295. аниш 12 ки 45 ки 6 метра. кубиш $295, донаш меғалта 117 сомон. 12 ки 45. анай бруси 18 ба 15. кубиш $340, донаш меғалта 627 сомон. 6 метра. тоза сасна. 18 ба 15. 18 ба 15. унауш ҳастак, унауш 15 ба 10. 15 ба 10 кубиш $340 ваям. донаш меғалта 348 сомон. 6 метр дарозиш тоза сасна. ине димовкаи ниҳаки 6 метра. димовка ниҳаки 6 метра, донаш меғалта 55 сомон. ниҳаки димовка 6 метра. ини рекаи 5 ба 5. 5 ба 5 меган 4.5 ба 4.5 ё метрчон 8.5 сомон. 8.5 сомон я 6 метраш меғалта 51 сомон. унаваш рекаи 5 ба 4 метрш 7.5 сомон. я 6 метраш меғалта 45 сомон. инаи 15 сороковка 6 метра. кубиш $295. да як кубиш 27 аз 7 мешавад, донаш 121 сомон меғалта. инаи 18 сороковкаи 6 метра. ина 18 сороковкаи 6 метра, кубиш $295, донаш 147 сомон меғалта. 147 сомон меғалта, як кубиш 23 аз 10 як дона дора. онамаш 20 сороковкаи, бале, 20 сороковкаи 6 метра, кубиш $295, як кубиш 20 аз 8 дора, як
донаш меғалта 161 сомонӣ. Болошо расим как мекунем. Болошо. Листи сороковка 6 метра. А у тарaf почему? Ha, ну кшаусна. Саснай тоза да, ка сатфуиз. Инай рекой 5 ба 5 пырра. Метриш 12 сомон. Рона 5 ба 5. Тоза сасная я 6 метраш меғалта 72 сомонӣ. 5 ба 5 тоза. Инай 20 ба 5 пырра. Рона 20, рона 5. Кубиш $380. Донаш меғалта 259 сомонӣ. Ё 12 ба 5 пырра. Кубиш $380. Донаш меғалта 152 сомонӣ. Ани инош 10 ба 5. 10 ба 5 пырра. Я кубиш $380. Донаш меғалта 130 сомон. 10 ба 5 тозаи сасна. Инай 15 дюймовкаи 6 метраи заводской. 15 дюймовкаи заводской кубиш $330. Донаш меғалта 86 сомонӣ. 15 дюймовкаи заводской. Я шамам чида? Я ҳамичия. Я ҳамичия. Ино 20 сороковка буд, ки гуфтем сороковкаи 6 метра. Ино ҳамин чиза. Донаш 61 сомон меғалта. Инай 20 дюймовкаи 6 метра. 20 дюймовкаи 6 метра. Донаш меғалта 115 сомон. Он устунгиш 18 дюймовкаи 6 метра. Ҳа, ино 18 дюймовкаи 6 метра. Донаш меғалта 101 сомон меғалта. Ино заводскоям. Ини рекаи 4 ба 3,5. 6 метра, метри 6,5 сомон. Я донаш меғалта 39 сомонӣ меғалта. 6 метр тоза сасна. Ина бо дюймовкаи 18 4 метра. Кубиш $290. Донаш меғалта 6 сомон. 18 дюймовкаи 4 метра. 12 шамаса 10 шамаса ва ям кубиш $290. Кубошон яка. Ини рекаш. Река ҳамаш яка. Ҳа, река иҷа ҳамаш яка метри 6,5 сомона. Ё арзона. Сороковкаи 5 метра, 15 ба 4. Короче, донаш меғалта 110 сомон. 5 метра. Ина 12 дора. Донаш меғалта 85 сомон. Ани 12 сороковкаи 5 метра. Донаш меғалта 85 сомон. Ина бо 18 сороковкаи 5 метра. Донаш меғалта 120 сомон. 20 сороковкаи 5 метра. Донаш меғалта 130 сомон. Ани 10 ша. 10 сороковкаи 5 метра. 10 сороковкаи 5 метра. Донаш 70 сомон меғалта 5 метра ани ҳамаш. Ино ҳамаш 5 метра. Хай 15 ҳам сороковкаи 6 метра. Ҳа. Донаш 121 сомон меғалта. Ба ҳафтако ҳастай. Ини ҳафтако ҳастай. Барои чорнавой гирифтесам, барои ҳамхали чизо гирифтесам. Ё хай донаш меғалта 32 сомон меғалта. 6 метра ям дарозиш. 6 метра дарозиш. Ин рекаи 5 метра. Ё метришон 6,5 сомон. 5 метра, 4 метраш ҳам ҳастай. Ани шашакоша. Ҳамин шашакоя донаш 25 сомон меғалта 6 метра. Барои патолог, моторог барои ҳамхали чизо мегирам 6 метра барои. Инаи ниҳаки дюймовкаи 6 метра 9 ба 2 меган. Барои чорнавой порнавой мегирам. Донаш меғалта 45 сомон меғалта 6 метра дарозиш. Инаи бруси 20 ба 20 6 метра, бале. 6 метра донаш меғалта 1040 сомон.
20 ба 20 рона 6 метр дарозиш. Нахай 15 ба 15, 12 ба 12 ҳаст ҳамон ҳаста. 18 ба 10 ҳамон ҳамдуш ҳаста. Инай 18 45 ки 6 метра. Кубуш $295. Донаш меғалта 181 сомонӣ. 6 метр дарозӣ. ин тахтаи листивягака. Листивяг яхе одаму даркумша барои лестница сохтан, барои полигов. И тахтаи мустаҳкам меша ки падзакасанда ё ҳар одам даркор намеша. Ё бариш 14 сороковкаи 6 метрая. Донаш меғалта 140 сомонӣ. 6 метр дарозӣ дора. Шифири ҳисор якум сор. Шаҳри ҳисор якум сор донаш 43 сомонӣ. 43 сомон 100% гарантия, мақсад 10 сол гарантияш қатия. Ваям ҳамин чиза, ҳамин шифири ҳисор. Ана шифири қазоқ. Инами шифири қазоқай. Ину шифири қазоқай донаш 57 сомон меғалта. Донаш 57 сомон меғалта шифири қазоқ. Ям гарантия дора. Вайшам ҳамин ин стопка машакан. Ҳаму шифири ҳисори дидем кози гарантия дора. Ана шифири Юсуфҷон аста. Я ҳамин ҳисора я гачак мебурора. Ям ҳисора гачак мебурора. Ё донаш 44 сомона. Ям гарантия дора. Мақсад ба дили пир 100% гарантия. Ё пишти пеш ҳар чи яка. Ана шифири ҳисор сирх. Ани свети сирха. Барои вид сирха дага? Не, ё барои светиш гарантия дора. Мақсад 10 сол, 15 сол ба дили пир гарантия метиҳанд ки светиш намерава гуфтааст. Светиш просто сирха. Ино дона 60 сомон меғалта. Дона 60 сомон меғалта. Ина шифири текстил аста бу. Шифири Душанбе. Ина рақамш аст. Ина рақамои телефон дора. 100% 999 46. И номери ҳами завода гарантия дора ба дили пир 100%. Я метуне ки бо дура ҳами рақамои шифир 999 46 номерош аста занг зане пурсе 100% гарантияша бо худшон дар бураш маълумот метиҳанда чӣ ки гарантия дора ба дили пир 100%. Текстил. Шумо хеле волна ва ёра намебинед? Ҳа ҳамсоё дора мақсад 75 сомон фурӯхтастиян. Шифир волнаи Россия, бале. Чӣ хеле намудо ҳаст ямо? Волгоград аста. Волгоградш чанда? Ана Волгоград чӣ намедонам. Волгоград ки наовардам намедонам. Волнаш? Волна 75 сомон фурӯхтастиян. Ваям аки дора гарантия дораё. Некин ҳози ки ай сабаби ки бисёр хадавои бисёр мардум талабшон бисёра ба ҳамин шифири ҳисор текстил Душанбе ё хубан 100% гарантия ки дорам бурдеста задестан ягон бор шикоятам шидагӣ неста. Иншоалло аввалиш худо бо гарантияш қати. Афтунака манзилотон номеротон акам? Шаҳри ҳисор, магазин 162, рақам барои тамос 938 83 28 88, мегафон 007 11 63 63 ва вилон 985 80 79 33. Агар хоҳед ки нархҳои ҳаррӯзаро айму фаҳме, сомона инстаграм ҳаст. Медуре инстаграм стройматериал мезанед, сайти ма ҳамунҷа мебинам ба хотире ки нархҳо ҳар рӯз алиш мешаванд. Метавонед ки бо дураи нархҳои ҳаррӯзаро ай ҳамун сайт фаҳмед. Раҳмати камол ака. Саломат бошед акаҷон. Рафтем ака. Ай арматуротон размерошон нархошон ака чанда? Я арматури 16 ака. 1 метриш 7.5 сомон. 6 метр ай? 585. И 14. 14 шон? И 6.5 сомон. 6.5 сомон. Метрш метр. И 12. И 4 сомону 90 дирам. Иш 10 ака. И 4 сомон 10. Бо не 12 метрош аста. Не, я ҳамо арматура ки дигар бо дигар фирмода чанд ҳамо фирмо мешавад, чанд завода мешавад. Ака нағдиш ҳамо ленс ки мемона ҳама яка. Нағдиш нишон дод мекунад.
بعد арматури 8 дорем бо. Меро гуфтим? Я арматури 8 метриш 3 сомон 20 дирам. Мен то мәжлис салом чи? Лама. Я мен там на. И гладкий. Гладкий о. Гладкий да 12. Ага, дахш. Дахш 4 сомон 80 дирам, 12 5 сомон 80 дирам. Çi tarafış? Ва кам арматура дароза шуд 12 метр шуд. Hamın narxı 12 metr Ҳо ҳамун нарху 12 метр шуд. 22 12 метр мебарад. Бас сетко аст ҷода. Ага, сетко тун. Сетка 10 ба 10 15 15 20 ба 20 аст. 10 ба 10. 10 ба 10 17 аст. 15 ба 15 13 аст, 20 ба 20 10 аст. Ин сими рифлён яка 1 килош 10 сомон. Шидбандиш ҳам 10 сом, визаниш ҳам 10 сом, ҳамаш 10 сом. Ҳамаш 10 сом. О, сафедош 12 сом, ина ваш сафедош. Нисеф. Ина ушу сафедош. И чиро Дамкрато аренда ё. аренда? Ҳа. Донаш чанд метр? Як рӯзош 50 дирам. 50 дирам. Ҳо. Ага, номеротон манзилатон кам? 886 11 61 61. Бозори Сохивони шаҳри Исо. Раҳмат кам ака. Хуб мешавад. Салом алейкум ака. Трезор я бор маълумот медодед нархи шумо. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Ака ин треза якним ба якним трезои хай туркӣ. Якним ба якним пластикаш. Масалан 950 бо арзон мешавад. Бо ҳастай ана якним ба 1.30 ҳастай, якним ба 1.20 ҳастай, масалан 900, 920, 850 размеро кадида якним ба 1.30, якним 1.40 ба 1.20, 1.40 ба 1.30, 1.30 ба 1.20. Ҳама намудаш ҳаста то 550 сомаша як ба якш масад. Ана бо чай хана даро. Неми дарои чихол дорон. Арзон масалан 600 сом. Дуруст чихол дорад. Қалф коробка часпак ҳама тиёр. Абнаничкадор. Краскаи порошкови бо ҳастай. Дарои не масад табақаи тоҷикиана ки моделои ранги расис кадагиана ду табақа. Не дурушам би. Дуруш хе базеба 2000 астан. Дуруш хе масалан халиан. Бо ина шишадорош. Ози ина шишадоро тагия. Дарои шишадорои ям 200 хеш қилоб ки дарои хубан ёрам дарои оҳани шишадорои полипропилен оригиналан. Ба он дарои НДФ аста 500 сом аста. Ва чубира гуфтем? Ози рафтем ака. Дарои чиан? Чуби между комнатния. Ё 500 сомон. Қариб 10 намуд гила, 10 намуд свет. Майдашам аста боини майдашам нишон шуд. Чанд ба чанд дедам? 70 ба 2 ва 90 ба 2. 70 ба 2. 70 ба 2. 70 ба 2 мақсад дуруш на. 70 ба 2 ёрам 500 сомон. Дарои хубан. Ин дарои коробка калона, дарои эрония. Ди сифатоша мақсад. Ана ё я дона 600, 550 ҳар хелан ёрам. Коробкашон калон сифатошон наза қариб чанд намуд гила. Эрония. Ин дарои чай никелни меганша ранги российский вори модели российский вори кадага. Масалан 1300 сомона. Дурушаби. Дурушаби. Дуруш МДФ я? Ламината. Ини свети коричневый аста. Инам ҳамои свети вай коричневый буд, сиёҳ. Инам ҳамин нарха. Ана дурушаби чи хали нози? Я МДФ. Ламинат то российский задаги. Российский турки дурунош мақсад ламинатош.
қулфо оригинал ҳамаш нарх амирам як 300 меша нахоб тоиша ай бо ягон чӣ мегзара дарои пластик се нам размера 2 ба 70 як 80 ба 70 як 90 ба 70 ҳамаё 700 сомони хай бо арзон мешавад дарои хубай турки ромсара профилош 700 сом бо арзон мешавад من ریکو است ریکی پتالوشی سر میشه 25 ما مثلا ریکوی با درو اینجا درو داریم خیته دروی مثلا همین زورش اورگینالش 800 سومونه است با دروی همین شپونی است 1100 سومونه شپونی من دروی خوبه خجه بو چند همون درو است با در هست با که زکاس کتی میگیریم دروی این اوهانی پوانی خیلی شون فوراتون زکاس کتیه هر نمودای ده ریکوپیکو با این آرماتور است آرماتوری 10 هست آرماتوری 10 سومون است انا 20 کانسترش که 10 هست 26 سوم 12 است این 30 سوم 12 30 سوم با 14 قوس است 40 سوم 39 سوم 14 بوریگ است 35 سوم 18 هست 16 هست 45 سوم با 18 است 55 سوم یا با ارزون میشه همش آرماتوری صفاتش نغزه دام میشه مقصد اگر با 36 و 36 نشون تو 36 و 36 و کیلوش 10 سومونه خوبش این سیتکو است سیتکوی کلادشینی و برای مالانیت پالانیت تامشه و این سیتکو 20 با 20 است 15 سوم انا با 15 است 20 سوم با 25 سوم 10 با 10 هم سه نمو دو بایگه یا دونش دو کوادراته انا سمنت موهیر 445 سوم موهیر 547 سوم اورگینالوش یاقوت 39 سوم سمنت انا بو چه خواکسم 500 یوم 49 سوم سوخت 48 سوم همون عمودش هست سمنتو چه بو ارزون میشه توربو یعنی توربو اینا مقصد وجود هست 32 40 50 نه 30 سوم سر میشه 30 سوم 35 سوم 37 سوم نمیدونم размерش 1.5 талшинаш 1.6 هم خالیان ایرانیان اینجا پروفیلوی 4x4 است انا 4x4 1.5 است 4x4 1.8 اما خرفتن گیریم 4x4ش 30 و 33 یعنی آسو 1.8 6x6 است 548 7x7 است 55 1.8 تو سوخ شروع این 33 5x3 33 5x3 یکم سورتش 30 انا بود 1.5 6x4 یکم سورتش 40 сум бо арзон мешавад мақсад 4x2 средний 1.5 ана 23 сум 1.5 сум и 5x3 30 сомонай 8x4 50 сум якм сорташ ина 4x2 тинак 16 сум 4x2 ғавс 4x2 1.8 25 сум уголокои 50 ғавс аст 27 сума 25 сомона ана ина бо 20 сомона уголоки 4 аст 2 аст 3 аст 12 сум 14 сум ҳама намудаш аст 10x10 аст ина 80 сум 9x9 аст якм сор 70 сум ана ина чи 8x8 тинактаракаш 55 53 8x8 ғавсаш 60 сум якм сорташ ин профили ҳам дубаяк аст ҳам 1.5 ба 1.5 аст ё 13 сум 12 сум турбо аст барои качалка специально одамо ки мақсад качалка мегирад турбои российский
качалка талшинаш дивним 25-ш ана 35 сум бо арзон меша ана 45-ш 32-45 сум бо арзон меша юрам бо размериш 32 бо ина турбо аст турбо талшинош якиним 15 сомона 20 сомона 22 сума ана 5 ба 50 аст ина 40 сума яким сорт бо аст ина аст 33 сум дим сортуш бо ина я аст 20 сум 5 ба 3 ина 3 ба 2 3 ба 2 20 сомон талшаш якиним 4 ба 4 1.8 ана 33 сум 3 ба 3 1.8 25 сум ана 4 ба 2 25 сум 1.8 2 ба 2 ана 16 сум 1.8 сими шаши ҳам хубош мулоимо ҳам бо симои руфулёни аст сими шаш 10 сомон симои руфулёни аст ина 13 сум визални аст 13 сум шидбанди аст ами ишқилоб ки размери ами 1-2 сар меша то 4 ҳамаш мақсад ҳаста ҳамон номуду ҳам руфулёни ҳам чизаш размериш хати нархш хати дюймовкаи 15 ки 6 метра як донаш аки айнава то мақсад арзон 87 сомона 6 метраш ами бо 4 метраш ҳастай ҷоу не 4 метраш да усна 4 метраш 53 сомона мақсад 4 метра мепурсан ку ай дюймовкаи даҳа ки 6 метра барои подшифра заводскоиш 6 ҷой мешидагиш 58 сомон 4 метра бо ами ҳастай масалан 36 сом ани страпили 0.45 ки 6 метра 0.45 ки 6 метра значит як донаш бараш 15 як донаш 150 48 мешидагиш 6 метраш бо ами 4 метраш аст 5 сомон анам тари страпил ани 38 так сараковка меган 38 мебурай 6 метраш бараш 15 130 сомона то 127 сом мешава бо ами 4 метраш аст 93 сом бо ай 12 ки 45 аст як донаш 127 сомона 4 метра ами аст 95 сом ай 38 так хали 12 38 так шане ки и як донаш 108 сомона 6 метра 4 метраш 75 сомон ана ай 10 ки 4 нима ка 10 ки 4 нима 6 метраш 105 сомона бо ами 10 шаста 38 така иш як донаш 87 сомона хай 4 метри аму чи димовка 36 сомона ай тамом ба фикр не ус шаймонес турбой аз 20 аста масад ай 17 ка дриш 15 метрш 55 силикон масад 4 метра бигирам 50 меша 200 сом бо ин айо аста дриш 13 бериш 15 метрш 40 сомона ина шифро ам аст шифр 4-5 наму дорем шифри мақсад ҳама шифри нағзиш 52 сум 50 сум мешава бо шифри арзонтараш ҳастай донаш 48 сум то 46 сум мешава шифри пеш оли шифри вална аст душанбе ҳисор аст динамуд яким сор дим сор ба сомон аст сомон ҳама арзони сомон 46 сомон 9 километр ёш дига ҳама душанбе ба ҳисор 48 сум ҳисор бо дора 50 душанбе ҳамун нағз вална аст 50 сум тамом рамат шамо ка номери худтон монем гапзани номери 903 02 00 99 номери акам бугу 903 02 00 99 номери акай вали 901 04 28 21 901 04 28 21 дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз Аллоҳ баракат